раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе аз боздошти ҷавонзани дағалгуфтор хабар медиҳад, ки дар баробари пардохт накардани ҳаққи рокиро боз буронанда даст ба гиребон шудааст. ёдовар мешавем, ки 12 март дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворе нашр гардид, ки дар он муноқиша ва дашному ҳақорати як нафар ҷавонзан буронандаи автомашинаи сабукравии мусофирбар инъикос ёфтааст. алфози қабеҳ ва дашному ҳақоратҳои ҷавондухтар мавриди вокунишҳои манфии шаҳрвандону истифодабарандагони шабакаҳои иҷтимоӣ қарор гирифт. тибқи иттилои манбаъ, ҷавондухтари дар навор инъикос ёфта шаҳрванд Набиева Дилноза Азизовна санаи таваллудаш 26 декабри 2000 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе маҳаллаи Гипразе мебошад. зимни санҷиш ва пурсиши шоҳидони ҳодиса ошкор карда шудааст, ки Набиева Дилноза аз хизматрасонии автомашинаи мусофирбар истифода намуда дар баробари пардохт накардани маблағи рокиро буронандаи автомашина муноқиша кардаву даст ба гиребон шуда бо алфози қабеҳ дашном низ додааст, ки ин ҳолат дар навори нашргардида низ бар алло мушоҳида мегардад. вобаста ба ин аз ҷониби кормандони милитсия нисбати Набиева Дилноза тибқи талаботи моддаи 460 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протокол тартиб дода шуда ҷиҳати чораҷӯӣ ба суди ноҳияи Фирдавсӣ ирсол карда шудааст.